امروز دانشگاه با زیاده از 40 مؤسسه علمی و تحصیلاتی وطنی و خارجی رابطه‌های همکاری داشته برای پیشبرد روند تحصیلات، کارهای علمی و تحقیقاتی، آماده نمودن متخصصان، بلند برداشتن سطح و صفت همکاری‌ها، تدبیرهای عملی اندیشیده می‌شود. برگزاری میز مدور با اشتراک عالمان ورزیده ساحه دموگرافیا و نفوس‌شناسی اکادمی علم‌های فدراسیون روسیه از زمره این تدبیر هاست. شرح بیشتر موضوع در گزارش ما. санаи 3 март дар донишгоҳ дар мавзӯи равандҳои муҳоҷират дар Авроосиё дар шароити буҳрони геосиёсӣ ва иқтисодӣ мизи мудаввар доир гардид. Дар ҳамоиш олимону мутахассисони пажӯҳишгоҳи тадқиқоти иҷтимоӣ сиёсии академияи илмҳои Русия ширкат варзиданд. муовини ректор оид ба корҳои таълим профессор Даврон Бобоҷонов маҳфилро ифтитоҳ бахшида, оид ба тадқиқоти дар солҳои охир ба анҷомрасидаи масоили муҳоҷирати меҳнатӣ ва оқибатҳои он ибрози андеша намуд. меҳмонони ҳамоиш академики академияи илмҳои Русия профессор Леонид Рибаковский, директори маркази демография иҷтимоӣ ва социологияи иқтисодии ҳамин пажӯҳишгоҳ Сергей Рязанцев оид ба муҳоҷирати меҳнатӣ Осиёи Миёна ба Русия ва муҳоҷирати украинҳо ҳамчун захираи инкишофи демографии Русия маъруза намуданд. дар маърузаҳо бобати демографияи иҷтимоӣ ва социологияи иқтисодӣ, омилҳои муҳоҷират ба Русия, шиддати буҳрони иқтисодӣ, масоили омӯзиши забонҳо ва ихтисосҳо ба муҳоҷирон сухан рафт. оид ба таҳкими заминаҳои меъёрии муҳоҷирати меҳнатӣ, тағйиру иловаҳо ба қонуни муҳоҷират, ҳалли муаммоҳои соҳа тавассути роҳандозии шартномаҳои ҳамкорӣ бо кишварҳои Қазоқистони Русия, Ҷамшед Отаев, муовини раёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози назар намуд. таъсироти рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва раванди демографӣ меҳвари маърузаи илмии доцент Фирӯза Сатторова, сардори раёсати таълими донишгоҳро ташкил дода, дар маъруза шароити иқтисодӣ, иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон, боло рафтани шумораи аҳолӣ, масоили таносуби таваллуд, ақди никоҳ, густариши беҳдошти вазъи саломатӣ ва фароғат дар кишвар ва ғайраҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар идомаи нишаст бо профессор Леонид Рибаковский, диплом унвони профессори фахрии донишгоҳ ва профессорон Сергей Рязанцев ва Ҷамшед Ҷурабоев, дипломи академики академияи илмҳои Осиёи марказӣ супорид.